бармегардем ба Тоҷикистон. тӯфонҳои гарду хок, афзоиши ҳашарот, хушксолӣ, ярч ва боронҳои шадид. ин порча сенарияи филми тарснок нест, балки баргирифта аз барномаи ҳукумати Тоҷикистон аст, ки оқибатҳои ногувори тағйири иқлимро дар кишвар чунин тасвир мекунад. ҳукумати Тоҷикистон ахиран барномаи стратегии мутобиқшавии кишвар ба тағйирёбии иқлимро то соли 2030 қабул кард. ҳамкорам Абдулло Ашуров бо ин барнома ошно шуд ва бо коршиносон онро дар миён гузошт. ҳоло бо мо дар студия аст ва албатта омодаи суҳбат. салом Абдулло, ояндаи иқлими кишвар дар ин ҳуҷҷат чӣ гуна пешбинӣ мешавад? Хуб, Тоҷикистон офтобрӯя буд, яъне боз ҳам гармтар хоҳад буд? салом Шаҳло, ба сурати умум бале, дар ин стратегияе ки ҳукумат қабул кард гуфта мешавад аллакай ҳарорати миёнаи ҳаво дар шаҳри Душанбе 1 дараҷа ва дар Данғара 1.2 дараҷа нисбат ба 10 солаи қаблӣ гарм шудааст. Ба тасвири муаллифони гузориш гармшавии ҳаво боиси обшавии пиряхҳо ва хушксолӣ мешавад. Масалан гуфта мешавад бузургтарин пиряхи Тоҷикистон, пиряхи Фетченко, ки 1 километр кӯтоҳ шудааст, аз ибтидои асри 20 бошад қариб 5 километр яхро талаф додааст. пиряхҳои начандон калон дар натиҷаи тағйири иқлим ба суръати бесобиқа об шуда истоданд. Масалан дар деҳқондара пиряхе бо масоҳати сатҳаш камтар аз 1 километри мураббаъ, ки дар болооби руди Қаратоғ воқеъ буд, пурра об шудааст. обшавии пиряхҳо зери таъсири гармшавии иқлим ба пешбинии муаллифон ба навбаи худ оқибатҳои ногувори дигареро низ дар пай хоҳад дошт. Абдулло, ба зиндагии ҳаррӯзаи мардум гармшавии ҳаво чӣ таъсир хоҳад гузошт? оё дар ин бора ҳам дар ин санад чизе гуфта шудааст ва агар бале, Тоҷикистон дар ин росто чӣ мекунад? Шаҳло, дар ин санад гуфта мешавад гармшавии иқлим боиси таназзули чарогоҳҳо ва кам шудани ҳосилнокии заминҳо дар Тоҷикистон мешавад. гуфта мешавад ҳосилнокии заминҳои кишоварзӣ то соли 2100 метавонад то 30% дар баъзе минтақаҳои мамлакат паст шавад. муаллифон навиштанд, ки эҳтимолан 2 миллион нафар ин таъсири худро мерасонад ва аз онҳо 800 000 нафарашон бевосита зери хавфи гуруснагӣ қарор мегиранд. муаллифони ин санад навиштанд, дар соли 2014 Тоҷикистон аз ҳисоби офатҳои табиӣ беш аз 50 миллион доллар зарар дидааст ва пешбинӣ мекунанд, ки соли 2030 хисороти офатҳои табиӣ ба беш аз 132 миллион доллар дар як сол бирасад. аммо ба ҳар ҳол умед мебандем, ки ин сенарияи воқеан ҳам даҳшатнок амалӣ намешавад. Ташаккур Абдулло барои суҳбат.